Агар номи ма мор мешид, ҳамаи мирғо бекор мешид. Агар мебудам нейтрал Фарид, ман мехондам репои хит. Ки тира гуфт дӯстат медорам якм? Асал, ман просто бе ту метаркам. Кӯака ба обтем. Афсонавӣ буд. Қариб гирьям биёяд гапои ту. Ҳамон ҷои нейтралша зур гуфтӣ. Хош, ку ягон реп ба ҷои синамода бихонен? Ман ҳечи нанавистам. Чӣ ба кӣ? Хай, чӣ хел бугум, ман репа партофтум. Хай, сабаби партофтан чӣ шид? Хай, ман аввал бетл репер будам, баъде ки иқа истодум, фикр кардам, понтш нест, вақт бефоида сарф шидестай, партофтум. Нафас чӣ хӯр, оромӣ, оромӣ. Ина бачако, ман қарма идора кардум. Зардак, ку ту чӣ навистай? Текстҳои ма дар бораи оқибати қаҳр. Оҳо. Не. Соф сағирои сарзада дар иҷа дарс мехондиян ку? Чихе, чихе охи, брат? И фалокат рӯ дод сари ту. Як рӯз механдидем ку, имрӯз боша трупи ту байни ҳамада машҳур буд ҷуръат. Акай хандаи ту фақат мондай сурат. Кадом ахмақ тура иқа зада боша, размери попшишаи иҷада монда боша? Барои чӣ ҳамишамада бугӯ, барои чӣ? Мехоҳам бидонам, брат, барои чӣ ва кӣ? Қимбат. Афсонавӣ. Ибратима моро тарк кард. Дуо мекунем, дар дунё рӯҳаш шод буд. Биёед, ҳама каса хачиш хайру хуш мекунем. Мумкин ай марам ака пешаи рафтанаш бахшиш пурсам? Гап нест. Фаҳмо, метавонам ай қафотаракам гапома бугум. Ай ҳама бисёр мор скапа шумеди. Ҳей, ки эвҷа тема дора? Ҳамада ҷавоб. Тамом, маъракату ҳамоқа давом кард.